дарозиш 110 метр, ибараш то ибара 24 метр аст дӯстони азиз. Мақсад оянда метавонем ки аймобайнаш ду булак мекунем 13.5 сотиқи бемалол ду хуҷагӣ зиндагӣ карда мегирад. Ассалому алайкум дӯстони азиз, барои шумо боз як хонаи фурӯширо нишон медиҳем. Хонаи замине аст дӯстони азиз. Манзилимон вилояти Хатлон, ноҳияи Дӯстӣ мешавад, ҷамоати Ҷиникул, деҳаи Гулрез. Ҳозир номи пешинаш Эргаш Султонов мешавад дӯстони азиз. Сентрал раҳ ҳаста мактаби 8 Туркманистон сохта додагӣ мактаб. Гидета ай ҳамҷо то ҳамҷора 300-400 метр ай. Хонамон ҳамин хона фурӯшӣ мешавад дӯстони азиз. Ина рекламаоша мондагӣ дӯстони азиз. Хонаи фурӯшӣ гуфта 930 15 46 902 18 46 рақамҳо дар зери навор бемалол занг зада муроҷиат карда мегирем дӯстони. Акнун якум очарат ҳавлиро барои шумо як нишон медиҳем. Якум очарат шумо савол мешавад ки чӣ ба дар ин ҷо одам истиқомат кардагӣ нест. Як бародар ба додарша ҳамин хонаро тайёр карда буд, вай додараш дар Колхозобод зиндагӣ мекард, иса нахост ки иҷара зиндагӣ кунад. Хулас ҳамин хонаро фурӯшида монд дӯстони азиз. Хоб як бор дигар барои шумо ҳама территорияша гап зада мерем. Ин хона чанд сотиқа чӣ тари аст. Акнун дӯстони азиз, граниса ай ҳамин сар мешавад. Брусчатка ҳам хел задагӣ, заборо 100%. Тобистонда ай ҳамиҷа 24 соат об мезгарад, оби тоза барои хӯрданак ва дарунда кашалка дорад. Бемалол об гузаронда рафта мегирем. Акнун дӯстони азиз, замина тамошо кунед. Дарози ин замин ай ҳамиҷа саршида то ҳамин забора 27 метр гирди атрофаш ҳамаш семинблок қати кадагия, болоша арматур, ҳар як стумошта арматур, фундаментош арматур, мощни кадагия. Акнун дӯстони азиз, дарозиш 110 метр. Дар ин ҷо подвалаш қати 8 дар хона, болода 4, поёнда 4. Ҳозир ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Видеода бо диққат то охирша тамошо кунед. Нархоша охир дагар мезанем дӯстони азиз. Ҳамхел ҳавлиро тамошо кунед. Хоб дарози исташ хоб 27 метр гуфтем. Ростаки дарозиш 110 метр. Охираш дӯстони азиз, ай забор то у забора 24 шудагӣ. Иса камтар кушодтаракай. Акнун дӯстони азиз, болода 4 дар хона, поёнда 4 калон хона. Акнун ай боло сар мекунем дӯстони азиз. Баъд охираш мерем. Дар ин ҷо якта качалка аст барои об. Об муаммо нест дӯстони азиз. Мақсад деҳқонӣ мекунем, чизе мекунем, ҳама об ҳаст. Качалка мондагия бемалол об буромада мегирад. Ришқай, анорай, деҳқонӣ ягон теплисай чизе боша карда мегирем. Қариб ки 27 сотиқ дӯстони азиз. Ана акнун хонаоша барои шумо ҳозир нишон медиҳем. Ҳозир иҷара нишон медиҳем, баъд боқӣ монда чизошам нишон дода буромада мерем. Якум очара ҳозир болора нишон медиҳем, баъд подвалодам хона ҳаст. Тамошо кунед. Хонаи кушод калон аст дӯстони азиз, тамошо кунед. Ҳамин хел медуроем. Ана тамошо кунед. Размер ин хона дӯстони азиз 6.5 ба 4.5 мешавад. Таш пол кардагия. Хона ҳам хел истода хонаи калон ва дар ин ҷо як хонаи дигамон ҳаст. Тамошо кунед. Ин хонара размераш так 3.5 ба 4.5 мешавад. ҳам хел хона тайёр истодааст. Ҳама хонаош пол кардагия дӯстони азиз. Тамошо кунед. Ҳамин одам омад, як чангоша тоза мекунад, зиндагиро сар мекунад, рафта мегирад. Ва дар ин ҷо дута дига хона. Хонаи калон. Тамошо кунед. Размери ин хонамон хоб дарозиш 5.5 мешавад, бараш 3.5. Тамошо кунед. Ҳама хона пол тайёр кардагия. Ина болоша бинед. Тайёра медура истиқомата сар карда мегирад. Трезош хай, трезои чӯб мондагия. Ҳамаш 100%. Ина ин хонамон дӯстони азиз, иси медуроем. Тамошо кунед. Ин хонамонам тайёр истодааст. Ягон хонаош так гӯё ки одам истиқомат кардагӣ нест. Размер ин хонамон 3.5 ба 4.5 мешавад. Тамошо кунед. Ва дар ин ҷо якта барои зимистонда печка монанда туташа буроварда мондагия. Таш ҳамаш пол кардагӣ мондагия. Ина болошам тамошо кунед. Хулас иҷа як хона мешавад, дута, сета, ина 4 хона. Дӯстони азиз, таш монолит набудааст, пол утеплит хушур кардагия. Иҷада ҳам якта ина барои печкада туташа буроварда мондагия ва барои чирдак буромаданда иҷада ҳам якта акошка мондагия. Бемалол буромада мегирем чирдакда. Акнун дӯстони азиз, ҳозир подвал мефуроем. Подвалдам ҳамин размер хона ҳаст. ҳозир мефуроем. Хонаи калон дӯстони азиз. Ана акнун подвал медуроем. Тамошо кунед. Подвал кухня мекунед, ягон меҳмонхона мекунед, чизе мекунед, ҳамаш тайёр аст. Тамошо кунед.
фундаментош мустаҳкам тайёр истодаст. Фақат одам омада истиқомат кардан дар кор, як тозаш мекунед тамом. Размери ин подвалмон дӯстони азиз, хоб нарозиш 4.5 мешава, бараш 3.5. Таш ҳамаш стяжка фундаментош мощни. Дар инҷо дурун дар ҳаста, иҷода якта дари калон аст. Тамошо кунед инҷа дӯстони азиз. Беҳад размери калонай. Тамошо кунед. خب размер ин подвалмон дарозиш 6.5 мешава, бараш 4.5 мешава. Тамошо кунед. Мощни акошкот резо мондагӣ, мақсад барои рӯшан даромадан бемалол зиндагӣ кардан мегирем. Акнун дига хонаш мерем. Тамошо кунед дӯстони азиз. Дар инҷа якта дар ва дурун ба дурун якта дар мо ҳаст. Ин подвалмон беҳад калони бадай. Тамошо кунед. Размери ин подвалмон дӯстони азиз, хоб бараш 3.5 мешава, дарозиш 5.5 метр. Тамошо кунед. Акнун якта дига охирони хонамон ҳамин аст. Тамошо кунед. Хоб размери ин подвалмон 3.5 ба 4.5 мешавад. 3.5 ихелиша, дарозиш 4.5. Акнун дӯстони азиз, хонаро ҳамаша барои шумо нишон медиҳем. Гап зада рафтем, анакнун замина то охиша рафта нишон медиҳем. Масъалаи об да бошад дӯстони азиз, тобистон ҳамин турба қати айберан ҳам ки об калон мебурояд. Тамошо кунед. Ифарадам ина якта дига хеле нестроени хона ҳаст. Метавонед ира бо вайрон карда бо ягон чи ошхона, ягон кухня, ягон чи бо сохтан мегиред. Фундаменташ тайёрай. Метавонед ки бо ҳамина давом тен дӯстони азиз, як реставрасияш мекунед. Тайёрай, мақсад фундаментош мустаҳкам 100% истодааст. Тамошо кунед. Ғишти союзни қати шиндагиай мощни айда, ғишти пухта. Ам хеле бемалол хулас сохтмонтан давом додан мегиред. Акнун бошад замина то охир шамерем дӯстони аз 110 метр дарозиш. Ниҳолҳои анор аст дӯстони азиз. Мақсад ришқа шунондагиай. Замини шур нест. Мақсад ки бемалол деҳқонитона кардан мегиред. Ина дӯстони азиз, охири агрод замин омадем. Тамошо кунед. Дарозиш 110 метр. И бараш то и бара 24 метр дӯстони азиз. Мақсад оянда метавонед ки аймобайнаш ди булак мекунед 13.5 сотиқи бемалол ди хоҷагӣ зиндагӣ кардан мегирад. Акнун бошад инҷа ҳам якта дароза мондагиай. Метавонад ки як оилаш аиси дароза истиқомат кардан мегирад, якташ ауса бемалол буромада рафта мегирад. Акнун мошин ра бошад дӯстони азиз, инҷа ҳам мошини калон мегзарад, ҳамхел то амо поёна мошин калон бемалол буромада омада рафта мегирад. Ис уже истиқомати ипарадам ҳамсоя ҳастай. Мақсад ис агротай ҳамхел ҳамсоя қатор рафтагия бемалол рай мошин ҳастай. Поён дам забр ҳастай барои поиноби об. Акнун нархоша гам мезанем. Нархиш 790,000 сомони дӯстони азиз. Рақамҳо дар зери навор бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Як бор дига манзилро мефаҳмонем. Манзилимон вилояти Хатлон, хоб ноҳияи Дӯстӣ мешавад. Ҷамоати Ҷиникул, Деҳайл, Гулрез, ҳозиранги номаш Эргаш Султонов мешавад дӯстони азиз. Бемалол занг зада муроҷиат кунед. Нархаш 790,000 сомонли. Фикрои шумо чӣ хел аст? Ҳамин хона ҳамин нархда меарза ё ки не? Ди хоҷагида бемалол зиндагӣ истиқомат карда мегиред. Гирдаш ҳамаш фундамент семин блок арматур қати шиндагия. Мақсад ки ҳар стумошда арматур мондагия. Мақсад фундаментишам арматур дора, болошам арматур мондагия. Сесма поист аст дӯстони азиз. Ҳамин хонара барои зиндагӣ кардан худшон карда буданд, додараш нахост ки ҳамиса омадана. Хулас ҳамин хона фурӯхта мешавад 790,000 сомонӣ. Рақамҳо дар зери навор бемалол занг зада муроҷиат кунед дӯстони азиз. 2 сол шуд ки ҳамиҷода одам нест барои истиқомат кардан. Ба додараш ҳамин хонара харидан ки иси наомад. Хулас ай колхозобод хона харидан, ҳамира акун фурӯшида мондаист дӯстони азиз. Бояд ҳамин хонаро бифурӯшанд. Бисёр кас савдо кардан, мошин қати алиш кинем, хона қати алиш кинем гуфтан, ё негуфтан. Фақат бо пули нақд савдо мешавад. Хона мустаҳкам сохтагиай, заминош калонай, заминиш шур нест, об ҳастай, гирди атрофош ҳамаш ҳамхел семинблок қати мошни маҳкам кардагиай. Поён дарозашам ҳастай ва дарозаи бологишам ҳастай. Бемалол худо хоҳад ди хоҷагӣ истиқомат кардан мегиранд. Дӯстони азиз, қадира рафтистем, уже мактаб қариб омад. Хулас 300-400 метр ҳастай, мактаби рақами 8. Бо мактабам наздикай, банисам наздикай, садикам наздикай. Хулас ҳозиранги
номаш Эргаш Султонов мондагӣ. Хулас мо аз ҳамин кӯча буромадем. Ина Эргаш Султонов, ина мактаб ҳуру парошта, мактаби 8. Дӯстони азиз, исти барава Ҷиникӯл мерава, айси боша Варашлабод, Калхозобод мерава. Дӯстони азиз, ҳамин кӯча мебиёен. Хулас дӯстони азиз, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Магазинҳоам наздике, мақсад магазин ҳама чизош ҳаста. Бемалол омада харидорӣ карда рафта мегиред.